рӯзноманигори рус Аркадий Бабченко, ки бинобар таҳдидҳои сиёсӣ аз ватанаш гурехта буд, дар шаҳри Киев кушта шуд. Нахуст вазири Украина Москваро дар ин қатл муттаҳам кардааст. Вазорати умури хориҷии Русия аз Украина хостааст дар ин бора таҳқиқоти фаврӣ анҷом диҳад. Бинобар гузоришҳо, Аркадий Бабченко сешанбеи 29 май ҳангоми бозгашт аз фурӯшгоҳ дар назди дарвозаи хонааш дар шаҳри Киев ба қатл расид. Дар солҳои ахир Бабченко аз ҳукумати Русия ба шиддат интиқод мекард ва дар тирамоҳи соли 2017 ба Киев рафт ва дар ин шаҳр зиндагӣ дошт. Таи 2 соли гузашта ин барои бори дуввум аст, ки як рӯзноманигори саршинос ва мунтақиди рус дар Киев кушта мешавад. Дигар андешон аз Русия фирор мекунанд, вале як зодаи Тоҷикистон солҳост барои гирифтани шаҳрвандии ин кишвар мубориза мебарад. Мақомоти ин давлат ҳатто падари серфарзанд будани ӯ ва наздики 2 сола ҳаёташро ба Русия бахшидани муҳоҷири тоҷикро нодида мегиранд. чаро чунин аст? ҳамкорони мо аз телевизиони «Настоящее время» таҳқиқ намуданд.